خیلی خپیدم خب ما که دیدم نمیشه انم خیلی به دنیا اومدگان اوچوشون هم تاریکی بدگی ای هم خیلی حادثه به دنیا اومدگان بسیارش ساستاوبگ نام کنید حادثه تیوی نیست ساستاوبگ یعنی که تلپوی اوچوتون حشربگ بدگی وقتش ده تون مسلمان میگیرین شما بانوم مسلمانی یک کانال حشربگ برورین شما دو میزه با حشربگ همین خدوزاده کشیدین هم خیلی میشی بعد ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои зиёд кардани риш ва мӯи сар барои бемории псориаз ё ба қувват кардани мардонагию бемории пӯст ва инчунин дороҳоеро ба намуди капсула ва равғане ки ба сатҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо ба шумо ҳатман кӯмак мерасонад. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар муддати 3 то 5 соат аз номи канали тоҷикон груп муроҷиат намоед ҳатман ба шумо тахфиф карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон ба кулли бародарон ва кулли подписчикону тамошобинон. мега сухан дониста гӯй то дӯстро душман нагардонӣ зи ҳарфи бетааммул ошно бегона мегардад. ин мисрои ма барои ҳам хакиам як ду кас мара моҳи шарифи рамазон буд дар рамазон ҳақоратҳои безеб кардам даштномои безеб кардам мега ки бо бадон бад бош ҳамин гапа ман фаромӯш намекунам да мега бо бадон бад бош ин гапа беҳуда гуфтагӣ нестам. дидум ки бадӣ кардан ман двайной бадӣ кардам ҳамин хеле дунё ҳам яй як аз як мушт зад қарор намести ку бо бизанантан ҳама айса ответ мегардонӣ мезанӣ гапҳои қабеҳ задан ман айса гапҳои қамо рамазон буд гуноҳам дар сари ҳамо чанд гуноҳе дорам ҳамаш дар сари ҳамо ӯ ҳамо ҳодиса тиви менависанд плюс 18 менависанд ӯ худчонанам хеле ба дунё омадаган очошон ҳам тарики бидагӣ ай ҳам хеле ҳодиса ба дунё омадаган бисёрша саставбек ном кунед ҳодиса тиви нест саставбек яъне ки талпавой ном кунед хитона саставбек ном кунед бо чи ай мақсад ки ҳашарбек ном кунед як канали ҳашарбек бурорин шумо да мезе ба ҳашарбек ина бо мо шумо да идея метин бо мо хайка ҳунармандо шумо да идея метин ана шумо ҳашарбек таваллуд шидагин хунтон вирус алдараш шидагӣ хунтон шуморо вайронай ва барои намиқанам хеле ҳодиса тиви дар калатон меояу ана баъд ҳам хеле кору дар калатон меоя ин якумаш ки як гуноҳа мекунӣ гуноҳай гуноҳа кади гуноҳай некем ки ҳамира дар як ҷо такрор кунӣ бо дубора гуноҳай шумо анаби гуноҳи дига одаморо дубора такрор кардистену дар дига ҷо мондаистен дубора хитонда гуноҳ гирифтаистен бародарои азиз хитона мусулмон мегирен шумо ба ном мусулмонӣ шумо мусулмон нестен шумо ба ном мусулмоне номи дини исломо бад мекардаган шумои дини ислом дини покай дини ислом ҳар кас ҳам қабул намекунад хеле ҳодиса тиви пивита қабул намекунад ӯ ҳамун муҳре ки ҳастад шуморо барвақт дар пуштон задагӣ шумо хитон дарак набудед барои ҳамиқа хитони мусулмонам дига нагиридам мешавам бародаро ман якумаш чӣ мегӯянд зиқам нестам хафам нестам чизе буд ин акума гуфтаистам ки бисёр бародарон нафаҳмиданд ки чӯба бе ҳеҷ як кас ҳақорат мекунем бародаро ин хитон бестем фикр кунем ки бе ҳеҷ як кас ҳақорат мекунем не албатта бо ина дар моҳи шарифи рамазон шихел мешавад ки ин вақти рӯза шикоида асабта мерасану ҳақорат мекунем хеле одами ба чӣ дар кора ки хуша бихапа ман хеле қапидам хума ки дидам намеша ба ҳамин мисро дар ёдум омада ку бо бадон бад бош гуфтан ман бадӣ кардам некам зиқам нестам хафам нестам ва бародарое ки ҳозир мегӯянд ки дусмро ту хеле будаи ҳақорат кадаи бародаро шумоам дар ҷои ма бошед ҳамин кора мекунед ин гап айноми ҳама санъаткоро ай ҳама санъаткороро ҳам хеле мекунад ина рӯзбеки файзалӣ хайриддини шариф қурбон алӣ ҳама санъаткороро ҳам хеле кардагиан манеҷаи сабо мара як рӯз занг зада гира кардаиста буд лаҳзаҳои гуворо дар вақти наворшон рақс кардагиан ҳамаро гирифтиан парфтиан ҳодиса тиви гуфтан шумо хитон ҳодиса ба дунё омадагин очоатон ҳашарбек будагия вақтш да манам хеле ба ҳодиса тиви дар калатон меоя мара ки ин отам улфат мегуфтан бобома улфат мегуфтан ин мо хай ҳаҷнигор омадем мақсад байни халқ чақчақ мекунем шӯхӣ мекунем намоша алҳамдулилло ба кору бори хумонем намозакомона мехонем ақафои кору бори хумонем не ки анами шумо ҳодиса тиви ки ба дунё омадед анам хай ҳодиса тиви дар ёдтон мераса анам хай ҳодиса тиви шумо мерин таваккалтон ба худо и видеообращенима барои ҳамин қабул ки бародарое ки нафаҳмидан мара нагуфтанд ки чӯбай бе ҳеҷ ҳақорат кард барои навқа кардам ки бифаҳмем ки ман бе ҳеҷ ҳақорат кардагӣ нестам и ҳамин хелай мара гапҳои хичона намемонану баъд монтаж мекунанд шантаж мекунанд мегиранд то гапҳои мара мондиян гапҳои хичон гуфтагӣ беҳисоб
با آخران با خشون مسلمان میگن در را در دین اسلام استفاده میبرن شون میبینم هم خیلی آدم ایراد یا من خداوند شون میبینه خیلی آدم کی ایراد یارو درونش دهروا میگن شیطان میگن ماشینیک میگن آخی همین خدا زاده کشیدین خیلی میشی بعد هر فکرت قالتوان میگن اون خیلی قالتوان میشه بعد که خدا زاد آدم قالتوان میشه باقی پناهتون به خدا یگانگاه پست و بلند میشه عذر زیاد یگانگاه خطا گفته باشیم عذر سربلند و خونابود و تن سر باشیم نه که جای باشید نباشید خدا نگه